шаб бахайр. Дар дохили такси ҳастам. Мошин тез меронад. Мошини аҳволе. Ван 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 ван. Тарафи дасти ростам ду холаи буз бала нишаста. Маро як хел дар дар мекунад. ин тараф он тараф нигоҳ кунам ки бубинам айрабаг надорад. Хай барои бехатарӣ гуфтам. Нигоҳ кунам сидении шофёр ғиҷи гуфтам худо накунад ки агар дар ягон ҷо занад ин сидени маро пачақ мекунад мемирам. баъд гуфтам ки шофёр лабой гуфт. гуфтам як кор бидиам маро бикушед ин чанд нафаре ҳаст ки ман бикушед моро. гуфт ки чиҳо мегӯӣ худо нигоҳ дорад. гуфтам чӣ фарқ дорад ба корд мекушимон ё ки таги камазмон метиқонӣ. ман хотир фаромӯш накунед ронандаҳо таксиҳо ба ҷуз аввал шумо худкушӣ ҳисобида мешавад. бале баъд дигар ҷони ҳамаи мо дар дасти шумо аст. зеро суръати баланд шумо медонед ки ягон ҳолате бишавад ҷони мо дар дасти шумо аст. оҳиста ронед куҷо саросема мешавед. шаб бахайр.